Салом дӯстони азиз, бародаро пеши мо утюг овардан ремонт. Нигоҳ кунед. Ҳамия метоне як роҳ дора. Ҳами кор намекуна. Мақсад шнур агар прибор дошта бошед да тестер да месанҷи агар ки питания надод. Ина мисол. Нигоҳ кунед фақат ман ба шумо мегӯям ина нигоҳ кунед. Шнури ҳамин. Ина яктажда мондам, ина дуюмажда. Ина тестери ма. Ина ма гирён мекунам, мекишам. Диди? Абе тестерама. Ина диди ягдай. Ина нигоҳ. Вообще намеҷунба, нигоҳ кун. Ман ба шумо роҳи осонша мегӯям. Ки ҳамин чиз кор да медора, нигоҳ кунед. Ман пиштакша кишодагиам барои шумо ки прамой вақт нарава. Ман нишонтон тим нигоҳ кун. Дисимша определит мекунӣ. Дисимша определит мекунӣ. Ина як. Ина. Интихоб мекунӣ барои санҷидан. О, амҷадам. Ина як шадаиш мебинӣ, нигоҳ кун. Ноз месанҷимш, нигоҳ кунед. Ина диди уже кор дад омад. Ина отюкам мекишам. Диди киштам гирон кардам. Ҳами кораш шумо кунед, раҳмат.